ҳабиб нурмагомедов ба ҳамсараш дар кӯдакиаш ошиқ шуда бо 8 далел аз ҳаёти ҳабиб нурмагомедов. ҳар чизе ки дар бораи ҳабиб нурмагомедов нашнида будед ва акнун бошад ҳамаашро якто ба якто дар ин видео хоҳед донист. баъд аз як рекламаи кӯтоҳак мо видеоро шурӯъ мекунем. бо шумо ҳастам то якчанд дақиқаи дигар. ноҳид муродов. салом алейкум, хуш омадед ба канали Life TJ. дӯстон азиз, дар канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои ҷолиби мо бехабар намонед. видеоҳои мо зеби лайкҳои шумо. размикори UFC ҳабиб нурмагомедов дар баландтарин зинаи шӯҳрат қарор дорад. дар бораи қаҳрамони созмони бонуфуз ҳатто шахсоне медонанд ки умуман ба варзиш шуғл надоранд. мо чанд далел аз ҳаёти варзишкорро бароятон хоҳем гуфт. ҳабиб нурмагомедов дар феҳристи UFC мақоми дуюмро касб кардааст ва дар таърихи созмон бештарин гонорор мегирад. 8 сентябри соли равон дар шаҳри Абу-Даби ӯ варзишкори амрикоӣ Дастин Пореро мағлуб карда унвони қаҳрамонии худро ҳимоя кард. ҷоизаи рақобат ҳам рекорди $6 миллион буд. размикор таҳти унвони беркут ҳунарнамоӣ мекунад. то ҳол боре ҳам аз октагон ба сари хам набаромадааст. ӯ 28 бор дар рақобатҳои муҳорибаҳои омехта пирӯз гаштааст. тамрин аз 5-солагӣ. ҳабиб 20 сентябри соли 1988 дар деҳаи Силди дар Доғистони Русия ба дунё омадааст. миллаташ авар. падараш абдулманаб нурмагомедов қаҳрамони Украина оид ба самбо. бародари падараш қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо мебошад ҳамроҳи бародари хурдиаш Абубакр. ҳабиб таҳти раҳбарии падараш аз 5-солагӣ ба тамрин оғоз кардааст. соли 2001 хонаводаи ҳабиб нурмагомедов ба шаҳри Махачкала кӯчиданд. абдулманаб нурмагомедов падари ҳабиб он замон мураббии самбо буд. боре ӯ навори муҳорибаи омехтаро тамошо карду аз ин намуди варзиш ба ваҷ омад, вале қарор кард ки писарашро ҳам самбо ва ҳам ҷудо меомӯзонад. мумкин ҳамин қарори падараш буд ки имрӯз ҳабиб нурмагомедов дар ҷаҳони варзиш ҳамто надорад. бо хирсча ба ҷанг баромад. вақте ҳабиб соли 2018 қаҳрамони UFC шуд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд ки дар он ҳабиб дар кӯдакӣ бо хирсча меҷангад. маълум шуд ки он навор соли 1997 дар шаҳри Махачқала ба навор гирифта шуда буд. имсол дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори ҷадид паҳн шуд ки дар он ҳабиб боз бо хирс ба набард мебарояд. замони ба навор гирифтани ин размоиш маълум аст, вале дида мешавад дар ин навор ки ҳабиб бузург ба назар мерасад. ҳабиб нурмагомедов дар бораи Фёдор Емельянко чӣ гуфта буд? вақте ҳабиб ҳоло дар ҷаҳони варзиш шинос нашида буд, исми варзишкори русиягӣ Фёдор Емельянко марзҳоро убур карда буд. ҳабиб боре дар бораи ӯ чунин гуфта буд: фёдор дар ҳама навъи варзиш зур аст. мо ҳамроҳи дӯстонамон бо қаҳрамониҳои ӯ бузург шудем. ман боре ҳам дар бораи ӯ сухани бад нашунидам ва ман ҳамчун варзишкори касбӣ ва ҳамчун инсон ӯро ҳурмат мекунам. ҳабиб нурмагомедов қариб охрана яъне посбон мешуд. дар синни 19-солагӣ ҳабиб қарор дод ки чун посбон фаъолият кунад, вале падараш ба ӯ иҷозат надод. ӯ гуфт: агар ту кор кунӣ, тамрин кардан наметавонӣ. барои размикор шудан бояд худро пурра ба варзиш бахшед. вазифаи ту хуб истеъмол кардан ва ба тамрин рафтан. дигар паҳлӯҳояшро ман ба уҳда мегирам. пул барояд фақат барои рокиро ва барои об лозим аст. ғизоро дар хона истеъмол мекунӣ. инчунин шуд ки ҳабиб дар ҷаҳони варзиш шуғл касб кардааст. ҳабиб 10 рақиби худашро бо усули буғӣ кардан мағлуб карда буд. соли 2008 оид ба муҳорибаҳои омехта чемпион лигия миёни варзишкорони касбӣ Нурмагомедов рақибашро бо тариқи буғӣ кардан мағлуб карда буд. ин нахустин пирӯзии касбии ӯ буд. пас он варзишкор дар созмонҳои дигар ба майдон баромад. хеле ки дар хабарҳо омадааст, варзишгари русиягӣ 28 бор пирӯз шуда, боре ҳам мағлуб нашудааст. ӯ 10 набардро тариқи усули буғӣ кардан
ба фоидаи худ анҷом додааст. 10 рақобати дигар бо баҳои рефери ва 8 бори дигар рақибони худро нокаут кардааст. ба октагон бо папаха ҳар як размикори ММА бояд тахаллус ва стили худро дошта бошад. Беркут расми Доғистон аст. Ман ин тахаллусро гирифтам ва боз қарор кардам ки бо кӯлоҳи миллӣ папаха ба майдон бароям, нақл кард Ҳабиб Нурмагомедов. гуфти варзишкор имрӯз мардуми ҷаҳон бо шарофати ӯ дар бораи папаха ва Доғистон медонанд. захмҳо ва дастовардҳои Ҳабиб. соли 2012 дар октагони UFC Ҳабиб бо усули буғӣ кардан варзишгари амрикоӣ Камал Шалурустро мағлуб кард. ман он замон 23 сол доштам ва аксаран бо ин хаёл будам ки UFC барои ман орзуҳои хом аст. ҳунарнамоӣ дар он ҷо барои ман ҳоло барвақт аст. чунин суханҳо маро ба қаҳр меоварданд ва ман мехостам тезтар худро нишон бидиҳам. ба ёд меорад варзишгар Ҳабиб. солҳои 2012-2014 Ҳабиб Нурмагомедов Глейсон Тибатиаго Таварес, Абел Трухел, Пет Хил ва Рафаэл Дус Анжусро мағлуб кард. соли 2014 аз зонуяш ҷароҳат бардошт ва натавонист бо Тони Фергюсон рақобат кунад. пас он пояшро захмӣ кард ва чанде боз натавонист ба октагон барояд. соли 2016 боз чанд бор миёни Ҳабиб ва Фергюсон рақобат барпо шуд, вале бо сабабҳои ҷойдошта ин рақобат барпо нашуданд. моҳи октябри соли 2018 Ҳабиб Нурмагомедов дар доираи сабқати UFC 229 Ҳабиб бо варзишгари ирландӣ Конор Макгрегор ба набар баромад то унвони қаҳрамониро ҳимоя кунад. ин сабқат ҳаводорони ин навъи варзишро дучанд кард. ҳамин тавр Ҳабиб Конорро бо усули буғӣ кардан мағлуб кард. Макгрегор то ҳол аз дастакорони UFC талаби реванш бо Ҳабибро дорад. ҳаёти шахсиро дар маъзар мегузаронад. Ҳабиб нақл кард дар бораи ҳаёти шахсиро дӯст намедорад. чуноне расонаҳои хориҷӣ менависанд ҳамсари ӯ Фотима ҳам аз зодгоҳи варзишгар мебошад. онҳо ҳамдигарро аз кӯдакӣ мешиносанд. вақте хонаводаи Ҳабиб ба дигар маҳалла кӯч бастанд, ӯ барои дидани Фотима ба зодгоҳаш мерафт. Ҳабиб дар 23-солагӣ хонадор шуд. дар маросими аросии варзишгари машҳур 1200 меҳмон ҷамъ омаданд. рӯи арӯс мувофиқи расму русуми ислом пӯшида буд. акси ҳамсари Ҳабибро бо рӯи пӯшида дида Макгрегор ӯро сачоқ гуфта таҳқир кард, вале баъдтар ин шарҳашро тоза кард. то ҳол корбарони интернет намуди зоҳирии ҳамсари Ҳабибро намедонанд. соли 2015 ҷуфти хушбахт соҳиби духтарча мешаванд ва соли 2017 бошад соҳиби писарча мешаванд бо номи Муҳаммад. писари Ҳабиб таҳти роҳбарии бобо ба воя мерасад ва аллакай ба тамрин машғул мешавад. дар баробари ин Абдулманаб Нурмагомедов ба рӯзноманигорон гуфтааст ки дар хонадони онҳо интизори меҳмони нав ҳастанд. шумо дар канали Like TJK қарор доред. мо ҳамеша сипосгузорем ки шумо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро қадрдонӣ карда лайк мемонед ва ба дӯстонатон мефиристед. ва аз тарафи канали Like TJK ба шумо бародарона насиҳат карда мешавад ки ҳар ҷое бошед ва дар чӣ ҳолате бошед бо зикри худо бошед, намозҳоятонро тарк накунед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон салаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва салам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед. Сфоткайте, вот так сфоткайте нас, сфоткайте. Ага, снимай. Ага, сфоткай. А ну, Саня, подними его обратно. Сам перейди. Он сейчас кушает.
Сколько месяцев? 4. Это 2-3 месяца он уже глобус.